Номеро аби 32 немечи зеке. Занкалона. Да ҳаёт мардак шида накора ранги ма. Ами занака ху янгата қил мекунам дар хона. Серьёзно, саҳар обедай ку пасуда намешум. Ҳамаша бегада мешум. Диди ҷамъ мекунӣ ба ҳа? Қилиш мекунам тузато. Ох, ту хида ту хида хида қил кардӣ. Либосои худ ба кади кӯдако худам мешум. Либосои худша худаш мешува. Диди чӣ қил кардистам? Мардак шида накора. Ту ранги ман сер, ало ту хида хидат фиреб мекунӣ. Э, не либос, не қолиноро хеле фаҳм мекунам мерувум. Мусроша таи қолин ба ҷо мекунам. Диди бо қилиш кардам. Мардак шидан накора дар ҳаёт, мардак. Хиёр на қападу қол намебардора, ха футболот мекунам. Гӯш кун, ами кӯдако аз соати 4 бояд аз садик биёрам, неки 4:10, 4:20 мерам. 10-20 минут бо қилиш мекунам. Мардак шидан накора ранги ман. Хто сер ано ту мардак. Лабай шеф. О занакҷон. Чор шид. Ҳозир на 10 5 минут пас мерам меёрам. 2 минут. Хоб. Бахшиш. Э, бирам. Буда, буда, буда. Ту занкалонам нести даё. Алло. О занакҷон. Ина лифти падезем, лифт. Ина. Ина дуромадам, инҷа связь нест. Лифт авӣ ки мебинӣ мо.